насиҳати модар. бачаам, фаромӯш накун. чиро модар? ҳар кори хубе ки кардӣ зуд фаромӯшаш кун. хайр кардӣ, некӣ кардӣ, ба касе чизе додӣ, чӣ коре накардӣ, зуд аз сар дураш кун, фаромӯшаш кун. аммо бачаам, як чизро аз фаромӯш накун. асл боз чиро модар? касе ки ба ту хубӣ кард, некӣ кард, ӯро фаромӯш накун. яъне ҳар чӣ ки мо кардем бояд зуд фаромӯшаш кунем, то рӯзе миннат накунем, ба касе нагӯем ки ман ин кардам ё ман чӣ кор кардам. аз ҳама бартарин ин аст. аммо фаромӯш накун оне ки ба ту хубӣ кард. худоёро мададгор.